Bu hamma chizlar na partoy bo. Nami alti. Kani bona galton chizdi. Seni kupik na partoy chizdi guftum. Mujada monshna na galton shuna. Maryam salom. Madina salom. Salom. Salom, ide шумо катям. Худо ба шукр Марьям назан созан инҷо шистем. Гуфтам я эфир канем. Ассалому алейкум, салом. Ҳамматона идо кати. Ба фикрам ҳамма ида хона дар шиштак. Салом Нилуфар, идо чӣ хел гузашт? Идо хонаи очам шунда шиштем ҳамма каса тамом. Ростига биёгум кӯдакам наомад даже. Худо ба шукр на соз шумо чӣ хел? Шумо чӣ хел гузаронден идоя? Раҳмат Марьям, идои шумоям. Шинен ҷонона меғалти. Салом. Раҳмат афаҷон фарзандатон чӣ хел? Назан худо ба шукр Мадина ман амҷа шиштаем. Гуфтем як бор камтар берун. Имрӯз ҳам хел ҳаво гарм, дам, шамол нест. Бегони рӯз шудагиам волам шамол нест вапше. Беҳад ҳаво дама. Имрӯз гуфтам як бор кондитсионер монам, бо хавотир шудам кӯда. Мана Нилуфар инҷа як таб муш, як тарафаш бофтагӣ, як тарафаш кушода шуда шиштаем. Мо ҳам ҳамчунин дар хона шиштаем, ҳеҷ ҷо нарафтем. Ҳамма ҳам хел мегӯянд. Не ки бо очамшон мегӯянд ки душанбе телефон кардем, гап задем. Мегӯянд ки ранги ҳарсола барои ҳамма кӯча биромада гаштан, гаштагӣ кардан, кӯдакҳо гуфта. Ҳаме хел гуфтан, ростигап намедонам. Не ки ин тарафои мода оқа иди нашуд. Нилуфар, канда мекунем тора. Канда мекунем. Наз худо ба шукр соз шумо чӣ хеле? Канда мекунем Нилуфар, рози тора канда мекунем. То шома гуфтам камтар шинем суҳбат кунем баравам. Ростигап ноутбук камтар вайрон шуда. Пага усто агар биёд созиш кунанд бо насиб видеоҳо монтаж карда мемонам. Якта видео ҳаст, имрӯз успеҳ накардам монданда ва настроид кардан дар кор. Накунша, нагишози дод мезанад. Мепартам мусорда. Не, напартам, мо ин бозӣ кардиса. Нилуфар. Мефрӯи? Мефрӯяд реза. Ози мезанад Нилуфар. Ма. Мон кӯдак бозӣ кардиста. Ма ман нагиртам. Хе фрогане? Хе. Давай. Не. Вообще давай они сёвуш бдак. Ман туда ози нава. Биёрумша чупа-чуп стимша? Ҳама ина қад марам сёвуша чупа-чуп сафамиди? Намемонад эфир кардан суҳбатам. Куҷо буд канем? Идои гузаштагӣ канем. Алейкум. Тезфро. Ой худоём. Нилуфар. Мадина, раҳмат апаҷон фарзандатон чӣ хела? Назан худо ба шукр. На партои сиёҳуш. Чупа-чуп хурда шиштаем. Нилча нишон тен. Мана Нилуфар мо ҳам ҳамшуни дар хона шудем. Мо идора исто. На мепарто. Кӯдакҳо идгардак карда буданд. Ҷуда идгардак душанбеда идгардак карда буданд. Салом Шаҳзода. Салом Нилуфар бону. Идо қати раҳмат. Идои шумоям. Мадина.
мана хулигана нагӯянд. Салом апа, шумо наз худо ба шукр, шумо наз охи хуб. Ба Нилуфар Созен идои кати муборак бошад. Шаҳзода Раҳмати Калон идои шумоям муборак бошад. Нилуфар чӣ бои ғам метиҳад намедонам. Намедонам ошо гирифта рафташ. Нилуфар ғам метиҳад, мебинад ки ман телефон кати гап задестам ё ки мехоҳам эфир кардестам, баъдам ғамтия сар мекунам. Нилуфархон прогулка биромаде, нагӯям прогулка биромаде манам ҷа. Не ки трезе мекушоӣ. Хона чӣ хел дам, кӯчаи ман хел дам. Ҳавои тоза нест гӯем. Салом Созен, хубен, ман Мадина аз Перм. Ҳамон гели алоя ай куҷо харем ва чанд пул ҳамина мегуфтен. Салом Мадина Бону. Вай гела ман аз сайти биру харидам. 400 рубл буд, ба фикрам мози 600 ё 700 рубл шуд агар гел алоя бо майда чоршам ҳастаем. Срочно салом. Шоираҷон салом. Видео партен апаҷон. Шарифа пага насиб видео мешад, ман монтаж кардам, мондагиам настроит кардам дар кор. Рости гап имрӯз успед накардам, ай пушти кӯдако шуда. Барои ҳамин бо берун биромадагӣ будам, камтар кор буд, барои ҳамин успед накардам. Салом хоҳари азин, кӯдакор монед ид муборак шавад. Раҳмат, иди шумоям муборак шавад. Хистеварз ҳамакаса Созен тенҷак, худо ба шукр. Шумо чӣ хел? Ва идои гузаштак муборак. Раҳмати Калон идои шумоям муборак. Идотон табрик ҳамватанони азиз, идои шумоям муборак. Шоирабону баҷон чӣ навигариҳо? Навигарӣ рости гап нест, оромӣ, тинҷиям шиш таем ждат каристем кай карантин кушода мешад гӯем ҳамин. Не ки ҳозиро одамо берунда бисёр аллакай. Малика салом. Салом ида наз гаронен апай Нилуфар. Молодец. Наз гузарондем, хонаи очам рафтем, ҳамакаса шиштем, ҳамҷуда ош кардем, шиштем тамом. Рости гап ай хона берун набиромадем. Мепартод шояд треза. Берунам набиромадем, ҷо шиштем. Намедонам куҷо шуд палкача. Салом аз ғарибӣ салом. Чунам торт пухтем, торт напухтем, рости гап ами чакчаку салаву самбусаву хеле чизо пухтем. Шиштем бо ҳамсояҳо ҳарчи овардан гӯем тамом. Торту хеле чизо напухтем, барое ки хонаи очам шуда ман, очам, янгам, кӯдако тамом. Ман боварӣ дорам ки агар мардҳо мебуданд, ягон торт ягон бо пухтупази бисёр мекардем. Не ки ами зано худомон будем, чизе ки худ мудафори, чизе ки осонак буд гӯем шиштем кардем. Ама хел раҳмат апаҷон, ман мухлиси шумо наз ҳастем. Раҳмати Калон, худо ба шукр наз, шумоям наз ҳастед охи. Раҳмат, саломат бошед апай Нилуфарҷон, шумоям саломат бошед. Апаҷон бо фарзанддор шудан мехоҳед? Чӣ ба не? Худо агар ки тиҳад чӣ ба не? Вале шавҳарам биён кани. Вале бо кӯдакотон ид кардан не, хонада шиштем, берунам набиромадем. Мегум ки хонам Нилуфар. Чикор кунам аве? Палкача. Бинин як шохи дарахт ба зур меҷимад. Ой, чикор мекунӣ? Сиёвуш ай треза партод ша бадам? Ай треза партод ша? Партод ша ай треза? Ина чӣ боварде? Ман ҳайрон. Палкача ҳечи нестай. Чӣ ба? Анҷа сиёвуш. Биё сиёвуш ман вай кушом. Биё кушомша. Биё. Кӯдакуман ёд кардам, кӯдакои шумо дида ҳавасам омада. Дар Москва карантина шудем. Вай офарин, кӯдакотон Тоҷикистонда калонан ё майда? Хел исто Нилуфар. Ман ҳамин шумо ҷанг мекунам. Баробо сиёвуша овозша наброри, бо ғам натӣ, баъд бин. Баъд мефуроримша дига тамом. Апай Нилуфарҷон, худо ҳам тенҷак бошед. Манам худо ба шукр созум. Главне шуд. Язда омаданиян. Аку кушода шавад агар ҳама ҷо ҳатман. Аслаш ва ё ҳамин
чугум тобистон ё тирамо нияти омадан доштам, не ки хеле аҳвол шуд, ҳоли ба ҳазран кай пурра кушода шавам мегӯям, медон ба насиб мерам. Ид маҳқул нашид чи дар карантин он намемон кушодан. Ид чхел намега ки ид шудагида ҳама хел хонада авози ма шом шак шом шак чукчара куҷо кади партофтиша молодец. Як кори накун мегӯяд мекуниша, як кори кун гӯяд намекуниша. Почока. Ма тез ёвушда. Ман намехел ид шуд гӯем. Хона дорам сёроҳно кӯдак бисёр намед барои ҳами якбора тухм харафта. Ҳама ҳами гӯем сурат гирифтестам ша. Ҳама ҳамин кӯдакода гӯем тухм додем. Салом, не ки ҳеч кана омадам, ҳамсоя кӯдакои ҳамсоя додем тамом. Салом модер кардем чи ид муборак ша. Нилуфар, теша хат, теша те гуфтиста. Шумо дер накарден. Насиб пага видео мешавад. Худам. Ман деста севуш. Молодец. Севуш диди молодец. Ман ҳар рӯз видеоҳояшонро тамошо мекунам, кӯдакотона дида ҳавасу мекунам. Зан ҳамноми шумо ба духтартон наску Нилуфар Боно раҳмат ки тамошо мекунед. Духтаро элон як элон дорум гум. Чӣ элон дорем кани нависен? Салом шумо. Накс. Салом шумо чӣ хелен кӯдакотон созан, идо муборак. Раҳмат Марҷона, иди шумоям муборак. Идатон муборак нависдан. Писарам 5 сола мешавад. Духтарам не чӣ хел дилатон шудай. Не ки хай намедонам одамое ки қинда. Не ки ман намедонам, ман даже ҳатто фикр намекунам ки кӯдакоям монда равам. Оста дандонашо нашиканед. Теша Нилуфар. Теша даст шуда. Те мо ватида додестай ку. Ҳа хай моша чикор экран зитидам додестай. Монези кӯдако монанда тоша. Овардам якта дига монд ки медона раҳо кай шуда мешавад. Намедонам ки медонад. Ки медонад нависен. Кӯдактон чанд солаҳае ки монден шад? Дам чӣ кама элон дугум. Магазин хариди чӣ пасуш? 50 касай камай одам тош нафаҳмидам чӣ хела реклама. Чӣ? Ама хеле гап мезанем ки Нилуфар мефурӯй? Боз пас мегӯӣ ки бо мебурам. Ох худои ман давака. Чӣ хела рекламаҳо минутош тамо дароз дорис нафаҳмидам. Срочно элона гӯш кунед. Сеим сообщение нависида. Ҳама бетоқат кардем нависед. Чӣ элона? Бо нагӯед ки пага борон мезана. Салом Нилуфар, шумо нағз идатон муборак. Ман зан ҳастам, дар ғарбӣ видеоҳои шуморо тамошо мекунам. Раҳмати калон ки тамошо мекунед. Нағз худо ба шукр идои шумоям муборак бошад. Шумо нағз хеле хуб идоя чӣ хел гузаронед дар ғарибӣ. Шоирамон чӣ элона? Салом ба шумо, дурустми нағз? ҳаётин бачаҳотон дурустми? Нағз худо ба шукр. Не, севуш мешина. Шумо чӣ хелен созен? Эпа шумо дар шаҳри Хуҷанд зиндагӣ доред? Не, мо шаҳри Чкаловско зиндагӣ кардастем. Ҷон зудтар видеоҳои монтаж кардам, тага усто насиб биёд агар соз кунад компютера бо дигар видеоҳое ки ҳастанд. Тез монтаж карда партофтан гирам, барои ки аллакай ид гузашт. Ман гуфта будам ки то ида ҳамаша мемонам. Бояд асад зиёд боша, подписчикотон хованд ба фикрафай Нилуфар. Намедонам хобанд ё серкоранд шомда вақти хӯрок тайёр кунем. Салом идо кати раҳмат Сурайё, идои шумоям. Сари эфир шуд реклама. Ҳама вайда молодец подключить мекунам. Ами аввали видеода мешад, тамом дига намешад.
не ки ҳози ҳамихе вайшдаги ютуб просмотрошка пасни барои чӣ кӯтакоти намебурани дига намоне чӣ ба марҷона чӣ ба пасни решотка аст курпача партагия охай шиштай ку қарорак монша Напиши мандлё. 2019 дар Москва будан ҳамин сол монда омадан безеб нилфаро ҷанг мекунем ша салом салом дер кардим ҳа дер кардин камтар зебо осон и зебо блог кай мепартои нилуфар насиб пага чикалс куҷода пеши аэропорта сураём меҳмонӣ мебиен чи ассалому алайкум апа чӣ хелен худо ба шукр нағз шумо чӣ хелен созен идои гузашта муборак раҳмат идои шумоям муборак шоира срочно лонда бугу Oyşa Gul, Oyşa Xuroki çıkardı. İdde çıkardım. Yok imruz çıkardım. İdde oş kardım. İşte mama kasa xudem. Mo ham dar çıkalsı budem az xayroqum xona giriftem. Nağz ku. Xayroqumam nağz. Aman der kardam chi muhayyo kamtar der kardenim. Oyşa Gul. Apa xoro xonda metom ne arabisha xonda nemitom. Tojikisha dorim. Tojikisha dorim. Tojikisha нимаша хондагӣ ҳастам салом созен апаҷон салом худо ба шукр нағз шумо чӣ хел апа нилфар эълони мана хонем срочно кани эълонтон ма хонумша охир севуз чандан дон буровардак апа 4 та нилфар роз ма гап мазада шавам ба мефрорумша 4 таш буромадаги али бо дита дигаш буромадестан нилфар нагӯям гап зад ки намемонад эҳтиёт кунед апа ҳамчун дӯст совет не ман хета гашта мани курпача мепартам баъд ба ҳазур мешинанд гӯем хел вай нестай бо пешонда ҳама вақт меистам хел партовта намерам шуна ки нағалтан бо гуфта хай нилфар калоной сиёвуш нилфархон барои дарро пурсидан барои шумо гирифтаги қимат бо сифаташ хуб нест гуфтед ҳа шумо пурсида будед дар бораи дарое ки мо дарои мешкомнатни хай уқа нағз нестану хай не ки ман ҳами вайда чихе гум ҳами обши гӯем ремонда гӯем вайда дар уқа главни нест хай дар чихе бошад хай бо камтар нағзтарош бошад бо нағзтару чӯбин бошад гӯем камтар бо мешавад барои ки мо чӯбин нестай ай мо чим чихели дигариша короче чӯбин нестай болош дахе абой задаги ранги болош ранги абой кардагида гӯем хай нормальне безеб нестай главни ҳами дастаҳои дар нағз бошад дар нағз набошад дастаҳош нағз бошад ҳеҷ кор намекунад бовар кунед манам намедонистам манам дар гуфтум не ки ман вай накардам ки дарои бояд фасон боша бояд зур боша мерафтем дидем нормални нағз гуфтум дари даромадаша не ки нағзша интихоб кардем ки чтобы нағз бошад ҳамун россияда дари даромадаш манда маъқул буд ба ай ҳамун намуд кофтем почти ҳамун намуд гӯем не ки нағза качествашам хубай дар ҳамаш нағза дарои ки мешкомут не дастаҳошам ҳамқа қиматоша харидем не ки всё равно бо қазур нестад эло ман менависим намеравам қадр дарозае ки насиб боша мерам биёин марҳамат салом ба ҳама нафаре ки эфирда ҳаматона ба иди гузашта табрик мекунам раҳмати калон идои шумоям табрик ассалому алайкум апаҷон идокати раҳмати калон идои шумоям муборак бошад модартон созанд худо ба шукр соз нағз хонаи хусшонда духтартон кай мактаб меравад ҳоли то мактаба хеле аст али нав 4 сола аста эълон не реклама гӯед шоирабону ҳали дуромада бинум кани киртаҳотуна сиёвуш бахши шумо чанд сола агар секрет набошад не секрет нест ман таваллудам 93 салом созен хубен кӯдако соз худо ба шукр нағз пухту паз шумо чӣ хелен созен модари сумайя духтаро дар канали вкусна ҷанга
Давай اینجا خالص کنیم تست کنیم چی جنگ باشه توی کانال چند خانگاه سه خانگاه همه کسا یک من نخرم شما کجا با شویرم زور شویرم тамошобинони гиромӣ шом шудак майлиш набошад ҳамада раҳмати калон ки биден суҳбат кардем ҳама хел мана шоирада клиент шавен доставка мекунанд киртаҳои маъқултан майлиш тамошобинони гиромӣ хайр то эфири дига нефашмо баробари ман будаин ку москва коли рафтанӣ нестем худом бо медонад майлиш набошад тамошобинони гиромӣ хайр تا دیدار آینده